ассалому алайкум ба кулли тамошобинони канали ютуби Сауду ТЖ. Мардуми ютуб, мардуми дураи ватан, шахсиятое ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 5 декабри соли 2025 сол навори мошинои фурӯши арзон. Нарх наво бениҳоят арзон аз ҳар як маркаи мошино навор кардем. хитон дар рекламаш десен. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарата, техника, компания, офисо чӣ молум маҳсулоти фурӯш бошад дар ҳамин ватсапи мо, ватсапи Сауду ТЖ роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай маркаи Opel-ро гирам гар седани фурӯшӣ ҳастай, каравани простой ҳастай, Астраҷи караван ҳастай, Астраш караван ҳастай, Астраҷи хечибек ҳастай, комбайнои фурӯшӣ, тракторои фурӯшӣ, Toyota Hilux-и фурӯшӣ, Тиково, Матиз дигар маркаи мошина бошад азиз. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акаи Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалику, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликӯл ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акаи Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. ана аким мегзарем ба якумин трактори равонкардагӣ. трактор равон кардан трактори МТЗ 82 бача азиз. бисёр талаботи тракторон бисёрай, яъне ки любителам бисёр дорам. солаш бошад 2011, плуг дора. хуб, тилишка плюс ҷуфт дора. адрес ноҳияи Ёвон. 300 000 сомон нархаш муомила дора. бо рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап рӯи экрани шумо аз зуми Сауду ТЖ ба дили пир муроҷиат карда метавонед бача азиз. МТЗ 82 2011 сол, соли барориши трактори ки ҳамроҳи худ тилишкаву ҷуфту плугу ва дигара дорам. занг мезанед, мегӯем ки мо аз канали Сауду ТЖ шуморо тамошо кардем. дӯстон, имкони лайкмонӣ бошад, дар видео лайк монед, дар канали Сауду ТЖ подписатсия кунед, видеоҳотона роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем бача азиз. мегзарем ба дуюмин Toyota Hilux-и равонкардагӣ. Toyota Hilux ҳастай ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солаш бошад 2015 сол, соли барориш, деҳоти 12, шаҳри Душанбе. мега 250 000-ш мегӯям, мошин бо тамоми санъатшай, дизелни, объёмаш 2.5, ами дизеле бошад, як зурушта чия медонен, ами кам расхода, заправкара хеле расхода кам мекунад дизел. коробка боша хай механика хай. рақамҳои ватсап дасти рӯи экрани шумо аз зуми канали Сауду ТВ метавонед муроҷиат бикунед. 250 000 сомон. механика 5 тага. хуб, мошин бо тамоми санъатш расход надора. алиш ба хона, хонаи коробка ҳам боша агар, хуб алиши вариант дора. ҳуҷҷато 7 моҳагӣ 2026 ҳастай. утилизатсия дора. 250 000 нарх боз муомила карда мешавад. серьёзни харидортон занг занед. мошинҷа просто қонуну қоидааш қатъӣ дӯстон азиз. ҳолати нахаду, ҳолати бениҳоят зури техникида қарор дорад. ҳамин нафарое ки варианти зуру мошини арзон кофтесен, ина ака қатъӣ чахчах карда бигиренаш.
дӯстон, мегзарем ба сеюмин камбайни фурӯшӣ равонкардагӣ. Камбайн равон кардан ки солаш 2012 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. ноҳияи Деваштич 200 000 сомон нархи камбайн ки боз муомила дорад. рақамҳои соимун рӯи экрани шумо ахираш 95 25 аз думи Саудо ТВ занг зам аст. як клемач азиз. камбайни ҳолати хуби техникӣ нахаду варианти зур барои харид кардан рост аз состояниёи созиш бача азиз равон кардан ки срочна фурӯшӣ. нархи арзон монанд ки савдо шавад. хеле нархҳо бача азиз редка мешавад. одамое ки мисол камбайншинос ҳастен худтон бо медонед ки чӣ хел маркаи камбайнанд. занг зад дӯстон аз думи канали Саудо ТЖ чахчах кунед. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra F ҳастае ки равон кардан ки солаш бошад 1995 сол. мошинози дар Душанбе қарор дорад. 34500 сум нархаш. кузов седан, газ плюс бензин, объемаш 1.6, коробка механика, краска тоза, диска, балон, калпакои фасонбахшу замонавӣ кардагӣ. қисми дохили мошин тоза, каталог, фасонак ҳама тарафа савдо мешавад. 34500 сум. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. мошин ай вагон гирифтагӣ як одам ҳай кардагӣ мега ҳай дорад то ҳозирам. мотор коробка звер пусидагӣ надора, даридагӣ умуман надора мега. дӯстон азиз мега 34500 бо муомила дора. занг зад пурсоншен. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солаш 1995. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 33500 сум нархаш. бензини газ, объемаш 1.6, коробка боша механика. телефоншо рӯи экрани шумо. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат утилизатсия дорад. краска нав кардагӣ ҳастай. полировка ҳама шудагиай. чашкаҳо тоза варид кардагӣ, пусидагӣ надора. хоб савдо мешавад. номеро транзит. мошин аз учёт баровардагӣ тайёракай. навоздих тайёр. 33500 сум. хечибеки солҳои 1995 аз думи канали мо занг занед. така ҳозиам шанс ҳастай. ҳолиам мошино камбеш арзона баша азиз. ягон мопас нарх намо мошин қади гап зада умуман намешавад. ҳозирам шанси харид кардани мошиноро дорен. фақат аз думи канали Саудо ТЖ рақамҳои 9974 оиди ами хечибек бо далши маълумотша метавонен бигирен. мегирен ами 700 или 800 сумда мошина порни баномтон мекунен. мегзарем ба панҷумин астраҷии фурӯшӣ. Opel Astra-ҷии фурӯшӣ ҳастае ки солаш бошад 1999. мошинози дар ноҳияи Конибодоми Бостонӣ қарор дорад. 46500 сум нарх дорад. хуб краскаш тоза, кузов седан, ҳолати нахаду, варианти зур барои харид кардан. 46500 сум газ плюс бензин, объемаш 1.6, коробка механика. рақамҳои WhatsApp ахираш 9000 да занг зад метавонед бачасед. мошин нахаду, техосмотр, утилизатсия дора, савдои соз дора. 46500 нарх дора, бо муомила дора. 99 выпуск дар ноҳияи Конибодом. занг зад аз думи мо салом расонед бачасед. дӯстон, мегзарем ба шашумин астрааши фурӯшӣ. либои маркаи мошина дӯстон мемонем. ҳамара ба назар мегирем, ҳеҷ кас номе намешавад азиз. Opel Astra-аш ҳастае ки солаш 2007 соли бароириш. шаҳри Хуҷанд 56000 сум нарх. дизелни. дизело гарини варианти зуранда. объемаш 1.7, коробкаша механика. бисёре мегӯяд ки дизел мега намешавад газ бензин. аммо газ бензина бачаам дизел зурай. росташ бо дизел нафаре ки ҳай кайга медонад чӣ хел состоянии зур мекунад мошина, чӣ хел тоза мекунад. техосмотр нав, утилизатсия нав, мордаш фасон хушу, замонавӣ хушу, мошинча нозада, 4.5 литр расход дора. инами мехра як ҳафта эҳтимоли бача азиз. хуб вагон як даст мошина ҳай када гаште меган. 56000 сомонӣ. занг зад пурсоншед.
мегзарем ба ҳафтумин мерседеси фурӯшӣ се класс. мерседес бенз се класс ҳастае ки солуш бошад 1995 сол. мошинча аз учёт баровардагӣ тайёр навоздух. мошин ҳозир дар душанбе қарор дорад. 31 000 сум нарх дорад. салон кожа, қисми дохили мошин тоза, краскаш бениҳоят хушрӯфасон, газ плюс бензин, объёмиш 1.6, коробкаш механика. мошин созай мега пулоборот заводид мешава. салон тоза, полни қисми дохили салонош кожа, ҳуҷҷат неки надора. 31 000 сум нарх дора. каму беш муомила ҳам дора бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин тикои фурӯшӣ. талаботи тико бисёр любителошам бениҳоят бисёр. даево тико ҳастае ки солаш 1998. мошин дар ноҳияи шаҳринав қарор дорад. ҳамин территория шаҳринаву ҳисору регар ҳамин кони макони тико бача азиз. аки регар бо уман гап заношам. як бор рафтем бовар кунен фақат ай пеш тико мегзарам. хоб ноҳияи шаҳринав дар қарор дорад. 23 000 сум бензин газ, объёмаш 09, коробка автомат. дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. ҳолати корӣ бача азиз. ира мегирен ай пишти дивижени фақат. ҳуҷҷат утилизатсия ҳастаи 4 баллон нав, мотор коробка соз, срочна савдо мешавад. қадду қоматаш майдаҳа ки кам расхода ки экономични автомашина. мотораш 09 қариб ягам нест мотораш. хулоса ами 4-5 литр ба фикр расход. айдам шояд кам расход шоша. зангза рақамҳои 6170 рақи рақамҳои соҳиби мулкай муомила када мағрур боша бигиренеш. мегзарем ба нӯҳумин 2107 фурӯшӣ. лада ваз 2107 ҳастае ки мошинои российскӣ, мошинои советскӣ ҳастае ки 2008 сол соли бароиш. мошин дар душанбе мега 37 000 мегем. 2008 выпуск 2107 37 000 сомон. камтар қиматам боша. процесс ҳастани чотка. бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробка механика, краска тоза, ҳолати зур, ҳуҷҷат танировка 5-6 моҳа ҳастай. мошин хар занг зана, мошин тоза ҳакай муомила дора. фақат аз нуми канали мо рақамҳои ахириш 50-50 да занг за пурсоншем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳумин астраҷи каравани фурӯшӣ. опел астраҷи караван ҳастае ки дар кузуфи универсал солаш 1999. хуб, краскаи сурх, шаҳри хуҷанд, 53 000 нарх, газ бензин, объёмаш 1.6, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 то электропакет, мотор соз, бензин кор мекунад. системаи қисми дохили мошин чотка. хуб, баллонош средний, калпакои фасон, номерои транзит аз учёт баровардагӣ тайёракаи мошинча. 53 000 нарх бо муомила дора. дӯстон, навор чӣ хеле мошино арзонан, қиматан, кадом маркаи мошин дар кортонай, аз куҷо то чанд сом мошин дар кортон, дар ҳамин таги комментария нависамонед. худо хадмо мо комментҳое ки мегузорем бачаҳо ба назар мегирем. лайкҳоро монен, дар канали Саудо ТЖ подписатсия кунен. ҳамин наворое ки Саудо ТЖ мегузора ҳамаш ба хотири шумо бача азиз. дар рафти тамошои навор поддержка қатӣ. фақат поддержка ба мекунена, лайк, поделитсия ва подписатсия. баъдан мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. опел астреф ҳастае ки дар кузуфи караван, универсални автомашина, FK караван. хуб, соли 1994 дар ноҳияи Воҷон Ғафур қарор дорад. 29 000 сум нарх дорад. мошин транзит, гази холӣ, объёмаш 1.6, коробка механика. васафшо рӯи экранаш 19, хуб, 98-86 васаф ахиршай. документ дора, ҳама ҳастай састани мотор зур, савдо пеши мошин ба. мошин дар ноҳияи Воҷон Ғафур қарор дорад бачасиз. 29 000 сум бо муомила дора. кам беш мошинча хай кор дора бачаҳо. хутон десен ки ҷошай чӣ хелша.
ирӯза навори мусуд ҷанбаси чизе ки ёфтем, рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат карда навор кардем. баъдан бо далчи барои қабули реклама дар WhatsApp муроҷиат бикунед. хонаҳай, заминаи, мошинаи, квартираҳай худохоҳад паго навори квартираҳои душанбе мешавад, тамошо кунед. лайкҳоро монисон дар канали Saudo TJ подписатся кунед. Зиндаву сарбаланд бошед.